нафар овоздиҳанда? Дар хонаводаи мо шашта. Шаш нафар овоздиҳанда. Ҳар кадоми шумо алоҳида меравен ё ин ки як нафар меравад? Алоҳида меравем. Хуб, дар бозори шумо яъне ки аксия интихоботӣ гузаронида шуд дар ҷое ки шумо кор мекунед? Ҳо, шуд. Яъне ки шумо иттилоот доред ки интихобот кай мешавад, кадом рӯз? Хай, иншоалло, худо иштиро мекунем, якуми марта мешаванд, мерем иштиро мекунем. Ами ибзи чи навиштагия набо, имрӯз яки дигам ба ма додан, онам дар ҷои ҷоб хардин додан яктаиба. Не ки мо ба интихобот озирем, амай тарафа интихобот ба мо маъқуланд. Мо постоянно ба ми интихобот даст ба овозем. Ҳамин ҳозир аксияи пеш аз интихоботӣ шида истодааст барои он ки мардум худашон рафта овоз диҳанд. Масалан, дар бозорҳо гашта истоданд, ба шумо ҳамин гуна варақаҳо расид, нарасид? Не, се бор ба мо варақа расид, ҳами 3 рӯз пеш. Ҳам мерем ҳамҷо, пешвозш мегирем, бюллетен мемонем, ба овоз медиҳем, хизм меоем. Яъне фарзандотон ҳамашон худашон дар алоҳидагӣ мераванд, овоз медиҳанд? 668.